Салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. Имрӯз қарор дорем дар анами дарвозаи пажарка рости офисои раисои бозори Корвон дӯстони азиз. Анам хеле миён ҷои апай Шарофат дӯстони азиз. Тамоми намуди кирто бо нархи арзон, балхои фасон аллакай сезоншон сар шудаги духтаракои хушрӯ. Ина эспироя ден дӯстони азиз. 500 сомон бу чанд сомон кардем? 300 сомон? 300 сомон кардем. Бовар мекунед дӯстони азиз. Ина эспираҳо 300 сомон ки сезоншон айҳози ҳам қахушрӯанд духтаро. Ира бинен охе аҷоибот. Ини рангоша дӯстони азиз. Меравем дохили мағоза. Баъд аҷа анаи бархто нигоҳ кунед духтаро. Ҳам абайош аста, ҳам платиёш аста духтаракои хушрӯ. Бори навай дар ҷаҳози бор бисёри бадай ма шумо абзор карда нишон метим дӯстони азиз. Марҳамат када бинен. Ина ёра бинен абайош биҳад бисёри бадай рангош. Хулас аллакай туям сезонашон сар шудай бидавем духтарако мағозаи пай Шарофат дарвозаи пажарка рақаму дар рӯи экран маълумоти бештарро низ аз худи фурӯшанда мегирем. И обша абзорчара мекунем бинен ки дар дохили мағоза дар наличи чиҳо ҳастай дӯстони азиз. Баъд метавонен харидорӣ кунен. Ира бинен баъд ҷадани хеле жемпирои барои модаро барои арӯсако як дунё вибровардиян. Мана обша абзорча мекунем дӯстони азиз. Айни ҳол эспирҳо 300 сомон бовар мекунем ки дар Туркия номерад. Инай качествои бор гуфти як гапо Тоҷикистон то қане то тамоми ҷо даи бор мераса. Беҳад хушрӯ безрукавкоя духтаракои хушрӯ беҳад вибри бисёр дора. нигоҳ кунед дӯстони азиз. Азиз нигоҳ кунед дар танаи апай Шарофат ҳамқа балхои фасон омадагиай охи. Ино то 1200 дар фурӯш будан бо качествоаш медонед чӣ хизура намерушанд. Чизи шушта истифода мекардагиай 700 сомон нархи аксиони бозори Корвон дарвозаи пажарка рияди офисои раисои дӯстони азиз. Дуюм сектора дуюм дарвозаи ду меша дарвозаи пажарка карочи духтарако. Ина касе дар кори марҳамат да 700 сомон анами хели киртои балх мегирен. Ҳам кирташ ҳаст дӯстони азиз, ҳам боло пӯшаш ҳаст. Ира бинен модела охе қахушрӯчаян ҳамаям 700 сомон нигоҳ кунед. Ай глиссер ҳам аст, глиссабзам ҳаст, глиссеринки ҳам ҳаст дӯстони азиз. Ира бинен пушташона озорошона бинен. Мана духтаракои хушрӯ. Ира бинен охе аҷоибот фасон бо нархи 700 сомон. ҳам курта доред ҳам абая? Аё абаяош мондагия? Фаҳмо. Ина духтаро болора бинен. Ира бинен охе абая 700 сомонӣ. Нархи грандиозни бад дӯстони азиз. Инам ё 700. То куҷора 700? То инами ҳамё духтаракои хушрӯ то охири видеоро ҳамроҳӣ кунед. То охири 700 сомонай. Ира бинен. Хушрӯгиша бинен духтарако. Ина ём 700 на? Не, боло 800. Поён 800. Иё чи? 700. Иш 700 нидата 800 духтаракои хушрӯ. Ина ё 700. Иёрам беҳад хушрӯ арганза катиян духтарако. Комбинир веткадаги духтарако нигоҳ кунед. Қафош бархит буда биё нишон тедра. Ин серинки аз дӯстони азиз бо ранги сабзай. Аз 40 то 48 размер доранд дӯстони азиз. На касе даставка хоҳад, даставкани замчунин ҳаст. Ира бинен кари чи навишам бадай дӯстони азиз 700 сомон. Анамироли ки ма 700 сомон 800 сомон бад. Иш дуйка иш чанд сомон? Арганза ина 800 метр. 1200. Ивая адманка бадай дӯстони азиз 700 сомони балх кати арганза комбинир веткадаги дӯстони азиз. Ина касе дар кори марҳамат. Назанакои калон туи пушако да нигоҳ кунед чӣ хушрӯ киртотон оварда пай Шарофат. Марҳамат духтаракои хушрӯ нашоти даставка дар ватсапшон нависен. Кои хушрӯ апай Шарофат абден ҳамақа киртои фасонтон овардай ҳама ҷода 1100 лекин дар ҷои апай Шарофат 800 сомона 800 сомона и хушрӯги бинен духтаро ё стили абай духтаге то 60 пуша размер мешавад дӯстони азиз. Апай Шарофат хуш ба хиёлон 54 56 мепушанд да танашо олиам кушода. Ира бинен модела духтарако арганза кати комбинир кадаги дӯстони азиз. И рангош ҳаяй духтаракои хушрӯ. Ира бинен модела фасониша бинен аҷоибот балх кати арганза дӯстони азиз. Нарх 800 сомон. Ин моделшон ин модело 800 ранги сиёҳ ҳам дора дӯстони азиз. Арганзаш серинки тёмна серинки ва балхи сиёҳ ё намерушанд духтаро ягон чи намешавад. Ман гарантия дӯстони азиз ман бисёр борра мебинам мефаҳмам. 48 ина хекалон.
халхера размиракотуна бинависем боша мегатуна ира бинен то 80 кило дам мештай яъне аз ман да вазбиношда мештай инам ё боло дӯстони азиз ҳамаш 800 сомон моделои нави 2026 27 бигем хато намекунем моделои 2027 ам буровардиан ира бинен духтаро хушручая ба медони духтарако инаи ба худ гарантияш дар чай азиз ипекорам арзон када апай шарофат на 1000 на 1100 на 1200 медонен чанд сомон 700 гуфтен 700 сомон хушругиша бинен дӯстони азиз аҷоибот фасонак то 90 килоя мешавад дӯстони азиз ба рангош аст дӯстони азиз ина баргакоям ҳастай инам аз фирмаи Espira дар Туркия номер 1 дӯстони азиз качествои бор ина мехезури ба духтарако ира бинен барои занакои калонияш басебтаракай нигоҳ кунем размиракошон ҳастан духтароя то 48 Туркия не то 54 тоҷики манам ё ҳамаш 700 сомону абайкояш чанде ҳамин нақда метедми 800 сомон як дона монда будай абая будай дӯстони азиз комбинирован кардаги инам ҳамчун органзакати купра ипек дӯстони азиз марҳамат шок цена бовар кунед 800 сомон 1200 будай дӯстони азиз нигоҳ кунед 800 сомон ба каси рисқаш бошад 80 кило одам бамешад мана 800 сомон баметиям ана ипекоям аз фирмаи Espira дӯстони азиз 700 сомон штаги дарвозаи пажарка дӯстони азиз рияди офисои раисо меган дӯстони азиз ҷои апай шарофат 35 магазин ин ё чанда комбах бошанд вилиёраме ё чанд дӯстони азиз ё фирмаи Ламираж 600 сомон шуда бовар мекунед то куҷои 600 ай то анами кабута 600 сомон Espiraям будай дӯстони азиз ё чанди он нархи берун ё 300 ёро берун да абзор кардем ку дӯстони азиз амуна азиз анаи куртора медонена бисёр навор доштем духтои дубайскиай аксия кати на 300 на 400 150 сомон моделошон да гап нестай материалошон ам қахушрая шуда истифода мекунанд ягон чин намешавад ина ранги сабзи талхабарг ай тагиш салатви дорад дӯстони азиз ина такша нишон чиён духтаро бинен мана диден 150 сомон аксия бозам аксия дар ҷои апай шарофат мана иноям 150 яне ё лавбудагиёшам духтаракои хушрӯ ай 100 сомон то 150 сомон ана ё ҳама сезонияй ҳама глой намиёра духтаро дар ватсапшон нависен аделин сура непарзан инош 100 сомон ҳарир чи духтаракои хушрӯ ҳарири 300 400 сомонро 100 сомон кардем ира бинен касе успетка ба хиём я размери 58 будай ина духтаро давен ки тамом накунанд 100 сомони 150 сомони ҷои апай шарофат магазин 35 дар рӯзаи пажарка дуюм қатор азиз анами намуди ҷемпиракоя мепурсен дар ҷои апай шарофат наличи аст турецкия на турецкия ина дӯстони азиз нархошон 600 700 мефурӯшанд чанд сум каде аксия кати 500 сомон ира бинен духтаро ё медонем материалошон ҳам қахушрӯ снимаиша на снимаиша будай мехушон нурпек фирмаи нурпек дӯстони азиз фирмаи нурпек будай турецки хай фирмаҳои туркия касе мисол харид фурӯш кардаgan медонанд ҳамо мақсад нархи навошам хушрӯ медонам 500 сомон нархи аксиони соҳиб шумо дестай оптун сенакадиан духтаракои хушрӯ нархи обтоби додаган чанд сум ки харид кардем ҳамусу бефоида мақсад пули карготу дастуда фикр накарда додесан бано пуштангиам нишон тиен ранги сиёҳ ҳаст ку ва ина бинен қа хушрӯ чая материалш дагар меса ино материалошон чизи хушрӯ мазза кадаи шуто истифода мекардаги снимаише инош 300 сомони снимаише мехошон дӯстони азиз аин бо ранги кабутшам ҳая 300 сомон 500 сомон ҷои апай шарофат бозори корвон аз тарафи пажарка байни пажаркаву дуюм дарвоза дуюм қатор офиси раисо борои оригинали турецкӣ доранд безрукавко чанди 300 сум 400 сум 500 сум нархоро бо диққат гӯш кунед диҷа се нарх шуд дӯстони азиз марҳамат ватсапам монда метавонед даромада заказ кунед ё ин ки биёед аз наздик дида харидорӣ кунед модарҷоно духтаракои хушрӯ ҳам қахфушрӯ фасонак жемпир меган кардиган меган овардиан ира бинен иқа фасонак ёро нархошон наген ки 3000 сомона клиенто грезан чанд сомона апай шарофат 500 сомон 500 сомон бешухӣ духтаро ма хиёл кардам ё 800 900 1000 2000 мега ки не ина бинен
800 900 мефрухтен ҳозир аксия кади 500 сомон кардаган модели хушрӯгиша бинен дӯстони азиз ира бинен охе ҳамқа чизои необычный дора апай шарофат мумкин дар ҳама ҷой корвон набоша ай чизо корвон ҳама ҷода чизи фурӯш ҳаст на дар ҳама ҷо качествои хушрӯ на дар ҳама ҷо нехели борои арзон мешавад хулоса ҷои апай шарофат биёен духтаракои хушрӯ ира бинен барои ҳоҷонҳо хушрӯ мехшиснимаиша ба ҳазур мошинкада андохта шӯшта мебурорен дӯстони азиз бозори корвон дарвозаи пажарка дӯстони азиз дуюм қатор мешавад рияди офисо меган дӯстони азиз метонем биёен наздик дида خریداری کنین میتونین زکاس کنین دستافکنی همچنین دارن زیز bezru kafkoy xushru varday karotkosh arzon kadan chand so'm guftem baxshish 350 somon anayi darozasha nigoh qiling dixtarako aksiya kardigan 500 somon turetskiy variant dixtarako качество зура дихтаро ман шахсан худам ҳамин чиз именной дорам беҳад хушруай ира билин дихтароз бо дига моделашам нишон метиан инам кароткиш барои дихтарако беҳад фасонман 350 сомон занакой фарбез зан апоҳой баталамдам ҳаст дӯстони азиз ё чанди гуфти ё ҳам 500 дорем 500 сомон то чанд пуша мешавад то чанд пуш раз намешавад се шумо 150 кило вес ҳаст то 150 кило одам дӯстони азиз ба ҳазур неём ё карочи ваяй на калтай бад на дарози бада 90 сантиметр меша ба хилом ино чанди 400 аз 350 сомон то 500 сомон аз мо курткои безрукавка яке нишон дадем баъд сати молочни ама ҳамин архай молочни доранд духтарои ра бинен аҷоиб буд фасон я наздик оварда нишон тиём дӯстони азиз шумо бибинен мана накасе дар кораи марҳамат рақамо дар рӯи экран ҷоя пай шарофат дарвозаи пажарка магазини 35 кои пахтагӣ дӯстони азиз нигоҳ кунед ҳамқа модели хушрӯ дар ҷоя пай шарофат нав омадаи безрукавкаш ҳам хулоса ҳастани хеле остиндароз остинкалда чанд намудай иёрам ҳозир аксия сар додагиян бори нав мезананд духтаро иёам ай мода намераванд беҳад хушрӯн барои модарҷоно навай ёшон ай дӯстони азиз ё нав будай гап байни ҳамамон хулоса нархоя мегем ин танатон чанд сомонай ман дӯстони азиз ира бинем моделои нав ино чанди метия 500 сомон дӯстони азиз 500 сомонӣ метонен заказ кунен доставка низ ҳамчунин доранд духтаракои хушрӯ ҷои апай шарофата дӯстони азиз магазини 35 дарвозаи пажарка гуфтен духтарако нашоди доставка дар ватсапшон нависен зис паплинакои размерои балшимерка размерои апои ба талакам ё 350 вай кушодаг местан размеракотон ҳаст калон размеро бисёр 250 300 ам хел мефурӯхтанд ҳозир аксакати инам ёра 150 сомонӣ кардаган нигоҳ кунед хушрӯи духтаро ҳамаш итальянскиян 150 сомон модело беҳад бисёре иёра мебиёен аз наздик мебинен мепӯшен баъд мақсад меравем хеле пӯшида размер баъд тез муайян мешавад дӯстони азиз ина стреч комбахтам 250 эспироҳо дӯстони азиз 300 гуфтем 300 сомон размерои калонам ҳаст чанд моделай хай баҷаду модел нишон додам бо айбернам нишон тим я бор дигар ина духтаракои хушрӯ эспироя бинен аҷоиб хушрӯ 300 сомоншон кардиан нархи грандиозни 5-6 ранг дорад 5-6 модел дорад дӯстони азиз марҳамат рақамо ҳаст дар рӯи экран метонем биёен аз наздик дида харидорӣ кунем метонем заказ кунем на дарвозаи пажарка инҷа кати миёнем духтаракои хушрӯ рияди офисо меган инҷара духтаракои хушрӯи ма ҷои апай шарофатай 300 сомон эспира папилнакошон 150 неё ҳама 150 сомон дӯстони азиз наҷемпиро 101 нам дорад эспиро да боло ҳам ҳаст ай платиё аллакай сезон ямин намуд эспироай бовар кунед ҳозира худаш